ҳуқуқшиноси шинохтаи тоҷик Файзанисо Воҳидова бар асари беморӣ дар синни 55-солагӣ даргузашт. ӯро дар оромгоҳи назди масҷиди гумбази ҷамоати хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба хок супурданд. Наздикони вакили дифоъ гуфтанд, ки ӯ соати 2 субҳи 4 январ дар бемористони шаҳри Хуҷанд даргузашт. Ба гуфтаи хешовандон, Файзанисо Воҳидова тахминан 2 ҳафтаи ахир аз бемории пневмония ё варами шуш ранҷ мебурд ва бинобар ҳамин дар бемористон бистарӣ шуда буд. ӯ дар бахши эҳёи беморхона табобат мегирифт ва шаби гузашта ҳолаш бад шуду табибон натавонистанд ҷони ӯро наҷот диҳанд. хабари марги Файзанисо Воҳидоваро намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ як талафоти бузург номиданд. намояндагони ҷомеаи маданӣ мегӯянд, ҳузури шахсиятҳое мисли Файзанисо Воҳидова дар ҷомеаи Тоҷикистон барои мардуми озодандеш дар ин кишвар рӯҳу тавон мебахшид. пажӯҳишгари масоили Осиёи Марказӣ дар Созмони Нигоҳбони ҳуқуқи башар ё Human Rights Watch Стив Свердлов гуфт, аз шунидани хабари даргузашти ногаҳонии Воҳидова таконзада шуд. ӯ ба ҳимояи ҳуқуқи журналисти BBC Урунбой Усмонов пардохт, ки дар доштани иртибот бо гурӯҳи ифротӣ аз ҷумла Ҳизбу Таҳрир муттаҳам мешуд. аксари ҳуқуқшиносон аз чунин парвандаҳо худдорӣ мекарданд, вале ӯ як шахси боҷасорат буд. журналистро ҳабс ва шиканҷа карданд. ҳамон замон ки Воҳидова ӯро пайдо карду ба ҳимояташ пардохт, дар 24 соат тавонист ин хабарро ба ҷаҳониён расонад. тамоми ҷаҳон хабар ёфт. баъди ин журналист ба ман гуфт, ки ҳунари Воҳидова дар ҷалби таваҷҷӯҳ ба ин беадолатӣ тавонист ӯро наҷот диҳад. хабари даргузашти Файзанисо Воҳидова фаъолони ҷомеаи маданӣ ва ҳамкорони ӯро дар Тоҷикистон афсурда кард. Ордами худро дариқ намедонистам. Ман ёд дорам, ки доимо шаҳрвандоне, ки ба ягон ҳимояи мардум муҳтоҷ буданд, доимо ёрдам мекарданд. дар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи шаҳрвандонро ҳимоя намедонанд. онҳоро ман дар ёд дорам, ки онҳоро аз занҳои судҳо озод мекарданд. ҳама мардум ҳаминро нағз медонанд. Файзанисо Воҳидова дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд ба дунё омада соли 1986 донишгоҳи давлатии шаҳри Москавро бо ихтисоси ҳуқуқшинос хатм кардааст. аз соли 1995 ба ҳайси адвокат ё вакили дифоъ кор мекард. хонум Воҳидова дар баҳси чандин парвандаҳои пурсару садо, аз ҷумла сӯйқасд ба ҷони раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 1997, парвандаи Содиқ Муҳаммадохунов ё раҳбари корхонаи пахтаи ноҳияи Ҷаббор Расулов, қатли раиси бозори ҷамоати Чоркӯҳи ноҳияи Исфара, парвандаҳои тарафдорони сарҳанги шӯришӣ Маҳмуд Худойбердиев иштирок кардааст.